бо мақсади наврасони синни 16 соларо саривақт бо шиноснома таъмин намудан, кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ дар муассисаҳои таълимӣ корҳои тарғиботӣ гузаронида, дастаҷамона хонандагонро бенавбат дар нуқтаҳои шиносномадиҳӣ қабул менамоянд ва бо ташкили чорабиниҳои тантанавӣ ба хонандагон шиноснома дастрас карда мешавад. гузориши навбатӣ аз рафти ҳамин гуна чорабиниҳо аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маълумот медиҳад. бо супориши вазири корҳои дохилӣ ҷиҳати ба хонандагони синни 16-солаи муассисаҳои таълимӣ додани шиносномаи шаҳрвандӣ тибқи нақшаи кори масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо чорабиниҳои тарғиботӣ гузаронида, қабули бенавбат ва дастаҷамонаи хонандагон дар нуқтаҳои шиносномадиҳӣ ташкил ва баъди таҳияи шиноснома дар вазъияти тантанавӣ ҳуҷҷати асосӣ ба соҳиби он супорида мешавад. хизматрасонии мазкур дар асоси дастури роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои таълимӣ ташкил карда шудааст. нозирони хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ба муассисаҳои таълимӣ ташриф оварда бо хонандагони синфҳои болоӣ, ки ба синни 16-солагӣ расида бори аввал шиноснома мегиранд, тартиби ҳуҷҷатгузорӣ барои соҳиб шудан ба шиносномаи миллиро мефаҳмонанд. вақте ҳуҷҷатҳои зарурӣ омода шуд, хонандагон берун аз вақту соати дарсӣ бо роҳбаладии омӯзгор ба нуқтаҳои қабули шиносномадиҳӣ ҳозир шуда ҳуҷҷат месупоранд. бе сарсонии иловагӣ ё ҷалби волидон шиноснома ба наврасон омода ва дар вазъияти тантанавӣ ба соҳибаш супорида мешавад. суҳбату вохӯриҳои тарғиботӣ фарогири мавзӯъҳои риояи қоидаҳои будубош ва истифодаи шиноснома, эҳтиром ва тарзи дурусти ҳифзи ҳуҷҷат ба наврасон маълумот дода мешавад. ҳафтаи равон гурӯҳи маркази матбуотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳамин гуна як маросими соҳиб шудани хонандагони муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 10 ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов ба шиноснома ширкат варзиданд. ман бобои вахтина хонандаи синфи 10 ки мо имрӯз аз хушнуд аз он ҳастем ки барои гирифтани шиносномаи ҷумҳурии Тоҷикистон шарафёб гардидем. дар натиҷаи корбарии хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов 36 нафар хонандагони мактаби мазкур, ки 2 ҳафта пеш барои гирифтани шиноснома ҳуҷҷат супорида буданд, санади асосиро ки шахсияти шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро тасдиқ менамояд, ба даст гирифтанд. ҳамзамон намояндагони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо хонандагони гимназияи рақами 24 маркази маъмурии вилоят, муҳассилини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон бо муҳассилини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 шаҳри Бӯстон, хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 61 ноҳия ва хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон бо толибилмони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 шаҳри Гулистон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, вобаста ба ӯҳдадории ҳар як шаҳрванд ҷиҳати гирифтани шиноснома ва моҳияти ин ҳуҷҷати асосӣ маълумот доданд. дар рафти вохӯрӣ бо хонандагон усули соддакардашудаи ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо барои гирифтани шиноснома ва дигар паҳлӯҳои алоқаманд ба онро фаҳмонида, варақаҳо бо номгӯи ҳуҷҷатҳои заруриро ба хонандагон дастрас намуданд. натиҷаи чунин коргузорӣ аст, ки қисми зиёди хонандагони синфҳои 11 муассисаҳои таълимӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аллакай соҳиби шиноснома гаштанд ва ҳамчун довталаб ҳангоми ҳуҷҷатсупорӣ ба маркази миллии тестӣ, ки фаъолияташ аз 1 март оғоз гардид, ба мушкилӣ рӯбарӯ намешаванд. дар ин самт ҳамкории масъулини хадамоти шиносномадиҳӣ ва муассисаҳои таълимӣ тибқи нақшаи якҷоя барои таъмини хонандагон бо шиноснома идома дорад.